салом, марҳилаи чоракниҳоии Евро 2024 бо рақобат миёни мунтахабҳои Олмон ва Испания шурӯъ гардид ва ҳарчанд дар ин бозӣ испаниҳо фаворит дониста мешуданд, вале олмониҳо то ба охир сар пешашон хам накарданд. Флориан Виртс тавонист дар дақиқаҳои охири рақобат ба голи барвақтии испаниҳо ҷавоб гӯяд ва рақобатро ба экстра тайм расонад, вале ҳарчанд умедҳои ҳама ба самти силсилазарбаҳои пеналти нигаронида шуда буд, вале Микел Мерино дар сонияҳои охири рақобат дарвозаи ноирро рах накард. мизбонони Евро бо ҳамин аз умеди ҷоизагирӣ маҳрум шуданд ва Тони Кросс ҳам бо футболи бузург хайрбоди хуб надошт. дастаи Роналду бошад зидди рафиқони Мбаппе сар ба сар шуд ва новобаста аз талошҳои португалиён дар хатти ҳуҷум мо дар давоми 120 дақиқаи рақобат голро надидем. На Роналду бозии соз нишон доду на фаронсавиҳо гол зада тавонистанд, вале вақте зарбаҳои пеналти бошад, Кошта дигар ҳеҷ сейв накарду як иштибоҳи Жоао Феликс ғамгинии Роналду ва гирияи Пепеи бечораро сабабгор шуд. ҷуфти дигари даври чоракниҳоӣ аз рақобат миёни Англия ва Швейтсария иборат буд. ҳарчанд ки аз аввал бозӣ бо эҳтиёткориҳои хоса сурат гирифт, вале дар идома швейтсариҳо тавонистанд ҳисобро кушоянд. голи Брил Эмбало дар дақиқаи 74 ба гумони бисёриҳо бояд ки шикасти англисҳоро сабаб мешуд, вале Сака баъди 5 дақиқаи ин гол посухи арзанда дод ва дигар дар силсила зарбаҳои пеналти як сейви Пикфорд аз зарбаи Аканҷи англисҳоро ба полуфинал бурд. бозии охирини марҳилаи чоракниҳоӣ миёни мунтахабҳои Туркия ва Нидерланд сурат гирифт ва дар ин рақобат ҳарчанд туркон саросемавор боз ҳам аввал гол заданд, вале дар идома аз дасташон хок наомад. ду голи ҷавобии ҳолландиҳо ба дарвозаи Туркия аллакай тақдири дорандаи рохати марҳилаи ниманиҳоиро дар 90 дақиқаи асосӣ ҳал кард. ҳамин тариқ дар ниманиҳоӣ Нидерланд бо Англия ва Фаронса бо Испания бархӯрд анҷом доданд. дар охири гап як лаҳза ба ҷоми Амрико 2024 ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна амрикоиҳо дар ватани хеш ҳатто аз гурӯҳ ҳам набаромаданду чӣ гуна Аргентина чун ҳарвақта шери нар аст. Бразилия бошад баъди ба зур баромаданаш аз гурӯҳ аллакай дар аввалин бозии плей-офф дучори шикаст шуд. бозии зидди Уругвай агар барои шогирдони Даривал Жуниор 0-0 анҷом ёфта буд ва танҳо дар пеналтизаниҳо шикаст хӯрданд, ин охири кор нест. он бетартибию ноҳурматии нисбати сармураббӣ ки пеш аз иҷроиши пеналтизаниҳо дида шуд, ҳеҷ вақт бразилионро ба қуллаи мақсуд намерасонад. ин тоифаи пойбараҳнаи дар Аврупо пулдор ва ситорашударо агар аз Аврупо ягон мураббии авторитет наёранд, онҳо худ ҳеҷ вақт ақл пайдо нахоҳанд кард. даромади гап Аргентинаи бонизом бошад, аллакай дар финал асту Месси бо ҷоиза метавонад сарболо ба хона равад.